Алло. Салом алейкум азизҷон. Салом алейкум Каримҷон. Хуб ҳастӣ? Хубам. Фаромӯш накардӣ ки фардо модарам зодрӯз дорад. Хубам. Фаромӯш накардӣ ки фардо модарам зодрӯз дорад. Не, албатта, фаромӯш накардам. Хайр майлаш, гапро тӯлонӣ намекунем. Фардо биё мебинем. Майлаш. фардо модарҷонам зодрӯз дорад. қариб ки фаромӯш мекардам. охир бо ин аровакашиям маблағи ночизе меёбам. он ҳатто ба зиндагиям намерасад. уф, аз куҷо маблағ ёбам? аз ки қарз гирам то бо тӯҳфаи модарамро шод гардонам? бародар, номи шумо чист? номи ман аҳмад. номи ман азиз. бисёр хуб. азизҷон, ту ба ман кӯмак намекунӣ? ростӣ дар хонам як мушкиле пайдо шудааст. бар ивази кӯмакат ман ба ту 100 сомонӣ медиҳам. чӣ гуфтӣ? хонаи ман дар ҳамин наздикӣ аст. чӣ кор будааст? рафта мебинем, агар ту розӣ бошӣ. майлаш. азизҷон, бародар, як лаҳза бо иҷозати ту ҳамсари маро имрӯз таваллудхона бурданд. як занг зада пурсам. алё, ассалому алайкум. охир ман телефонамро хомӯш накардам. чӣ? ман писардор шудам? шуд, ҳозир ман расида меоям. ҳозир расида меоям. азизҷон, медонӣ чӣ? ман ин рӯзро чӣ қадар сол интизор будам. ман писардор шудам. писардор. метавонӣ маро табрик кунӣ? табрик акай аҳмадҷон. ташаккур. муборак шавад ҷан. ташаккур. азизҷон, як лаҳза. ана ин 100 сомонӣ чӣ хеле ки маслиҳат карда будем. не акай аҳмадҷон. азизҷон, бигир. ман инро ҳамчун шодиёна ба ту медиҳам. ҳоло маро бубахш, бояд зудтар равам. охир ман ҳама ягон кори шуморо иҷро накардам. боз мебинем азизҷон. акай аҳмад, ин чӣ хел мешавад? фаҳмидам, ҳамин тавр ҳам мекунам. акай аҳмадҷон. салом алейкум. ман ҳозир. як лаҳза, як лаҳза. хуб ҳастед? саломатиятон ваалейкум хуб? салом азизҷон. коруборҳоятон хуб хуб? ҳастӣ? тинҷ ҳастӣ? саросима ба куҷо? ҳама ҷо ба ҷо? писарбачаамро аз боғча мегирам. о чӣ хел? шумо ҳамон рӯз ба ман гуфтед ки ман писарчадор шудам. боз ман шуморо табрик карда будам. азизҷон, росташро гӯям, ман ҳамон рӯз не, албатта фаромӯш накардам. хайр майлаш, гапро тӯлонӣ намекунем. фардо биё мебинем.
майлаш фардо модарҷонам зодрӯз дорад. қариб ки фаромӯш мекардам. аз куҷо маблағ ёбам, аз ки қарз гирам, то бо тӯҳфаи модарамро шод гардонам. суҳбати телефонии шуморо бо бародарат шунидам ва худи ҳамон лаҳза пай бурдам ки ба шумо маблағ лозим аст ва ин спектаклро ман назди шумо бозӣ кардам. шукри худо, ман соҳиби 2 фарзанд ҳастам. писарбачаам 4 сола ва дар ин боғча аст. росташро гӯям, ман як сиррамро ба ту фош мекунам. ман аз хурдӣ дар ятимхона ба воя расидам. меҳри модар, оғӯши гарми модарро надидаам. фикр мекунам ки ҳама модарон барои ман модаранд. пас модари шумо низ модари ман аст. барои он маблағе ки ман барои шумо додам, шумо ягон зарра ташвиш нашавед. ман онро аз дилу ҷон ба шумо бахшидаам. азизҷон, бояд модаронро эҳтиром кард ва ба қадри модарон расед. хайр азизҷон, барори кор. аҳмадҷон бо ин рафтори худ ба мо дарси ибрат меомӯзад ки мо дар зиндагӣ пуртакаббур набошем. нисбат ба якдигар раҳмдил ва меҳрубон бошем. ба ҳамдигар кӯмак расонем. худованд низ чунин одамони хайрхоҳро дӯст медорад. пас биёед мо низ каме ҳам бошад нисбати ҳамдигар хайрхоҳ бошем.